алайкум ҳамватано. Мана худохоҳад навори нави мо хонаи охират мебошад. тозакунии хонаи охирати мо. худохоҳад навора то охир тамошо кунедтон. ин дӯстон як чизро нагуфта намонам ки бисёри одамо ҳархела фикр мекунанд ки ин худнамоиштӣ аст, ҳамина навор ба нагирифта худат тозакунӣ мешуд туда-суда. хела гапҳои мо бисёр шунидагӣ, бисёр комментарионда. барои ҳамин дӯстон ин худнамоиштӣ нест, балки як кас дида ҳамин видеои ибрат гирифтанаш ба наворо карстудим. ҳар як шахс метавонад ки омада зиёрат карда ҳама ҷоя тозаи озода карда ҳар як шахс метавонад дӯстон. барои ҳамин ҳар хел фикр накунедтон дӯстон, ин худнамоиштӣ нест. худо хоҳад навораи нави мо мешавад, хонаи охирати ҳамаи мо инҷа. худо хоҳад ҳатман навора бинедтон. ин ибрат барои ки касоне ки намедонад, ин ибрат мешавад дӯстон. ҳатман навора то охир тамошо кунедтон. худо хоҳад то бегоҳ навори нави мо мегузарад. хасо хошо ки инҷо ҷамъ кара монсозиги мо навода вой накунедтон ки мо қабристони ифлос карсоз. ин чиза ҳамаша ҷамъ мекунем ва меистад хушк мешад, сои сӯзонда мешад. ин буд камтар прамои эфир маълумот дар бораи хонаи охирати мо. ҳаматон худотона иттиҳод кунедтон, дар паноҳи худованди бузург боштон. ҳар як шахс метавонад омада масҷидро обод кунад. ҳаматон дар паноҳи худованд боштон. фикри худро ҳатман дар комментария навистон. мо интизор ҳастем. навор худо хоҳад то бегоҳ мегузарад. ҳатман фикри худро дар комментария навистон.